Ассалому алайкум ҳамватанони азиз, ҳамдиёрони азиз, субҳатон ба хайру шодӣ бошад. Мана алҳамдулиллаҳ мо қарор дорем, мана аз аэропорт бародари азизамо Аки Иброҳим мо гирифтанд, дар хизмати мо шумо ҳастанд. Худохан номарошона дар зери навор мегузорам ки такси 24 соат дар хизмати бародарои тоҷик, халқи тоҷик дар шаҳри Екатеринбург ҳастанд. Бале? Ҳамин занг мезанед, чӣ хизмате ки шуд, граница ё ягон хизматрасонӣ лозим шуд, шумо кӯмак мекунанд. додарчамо авроз дидем қабул шудагӣ. Хайр, алҳамдулиллаҳ омадем, расидем. Худохоҳ дар хизмати шумо ҳастем. Дар фурсати муносиб истифода бурда ба ҳамаи шумо эълон мекунам ки 4-5 плотник дар кор, зиёда аз 10 нафар хоҳаро, модаро лозим барои ҷои кори доимӣ, хурду хӯрокаш бепул, ҷои хобаш бепул. Фақат документ дошта бошам бо хубтар иншоаллоҳ. Накун омадем, дар хизмати шумо ҳастем. Чунин авиакаси канали фикри шумо дар хизмати шумо ҳастем, дар фикри шумо ҳастем. Шумо низ дар фикри мо бошед. Ҳамон лайкотона занед, подписатсия кунед канал ба дастгирии шумо, пешравии мо. Ҳар яки мо дар фикри якдигар бошем, дар фикри ободии як ҳамватан, ободии ватани азимо Тоҷикистон бошем, обод мешавем. барои аввай каме ҳам бошад дар хизмати ҳамватано бошем. дуогӯи ватан модар бошед, дуогӯи ҳамин Россия бошед, дуогӯи ҷаҳон бошед ки ҷаҳон тинҷи оромӣ бошад, ҳамин Россия ҳам сулҳу салом бошад, ватани азимо ободу зебо бошад, ҳама ҷаҳон тинҷи оромӣ бошад, ҳама осоишта оромона зиндагӣ. Ха бародарои азиз, номарои ман дар зери навор мешавад, кор мекунад. Бисёр бародаро занг задани даступна, WhatsApp ба нависед. Худохоҳ WhatsApp 24 соат кор мекунад. Нависед, ҳатман ҷавоб метиҳем бародаро. Бахшиш вақтои хир, наворо аз канали мо ва шумо, канали фикри шумо кам баромада истодан. худохоҳ ҳамин навора дастгирӣ кунед, лайкотро назанед, комментариҳо хуб нависед. Мин баъд ҳаракат мекунем, каме ҳам бошад дар хизмати шумо бошем ва навораҳои ҷолибро баҳри шумо пешкаш карда бошем, каме ҳам бошад дар хизмати шумо бошем. Бародари азиз, бисёр дар сообщенӣ, дар комментариҳо савол метиҳанд, аэропорт чӣ гап аст, чӣ хел гузаштед. Бародари азиз, зиёда аз 160 нафар дар рейси мо буданд, Хоҷанд Екатеринбург. хат 2 соат истодем. Агар ҳисоб миёна гирем, агар пешам хе 1 соат то баромада натонам, вақт мерафт, то сумкае мегиред. 1 соат истодем, зиёда аз 1 соат истодем. Ҳамаи паспортошона гирифтанд, телефоношона гирифтанд. Ини манам ҳамчунин паспорти то загранам, видна жительса, телефонам, коди паролама гап задам. Мақсад баъзео бародаро чизи ман лична, ин мақсад телефоношона наметиҳанд ё ягон чиза удалит мекунанд. Ягон чиз безеб тамошо накарда бошед, дилатон пур бошад, телефонтона гӯед, кодша гӯед. Қонун барои ҳама қонунрас проверка мекунанд. Кори ваёва. Барои аввай онҷа ба дар чӣ нағалтед, мақсад паника накунед, воҳима накунед, натарсед. Мегирад паспорттона, баъд бародари азизам аввали даромадан ба мепурсад сел, мақсад приезда, мақсад мегӯед кор меомадам, работа ҳатман гӯед. Барои ки баъзео аз тарса учиться мегӯн ё мақсад моҳи сентябр омадагӣ куҷо мактаб қабул намекунад, мақсад ё частни мегӯн ҳозир қонун баромадагӣ патент намекунад, то работа накунед. Ба инҷа ки омадед бо сарсону саргардонӣ граница рафтанатон дар кор, баъд аз граница мебиёед намебиёед, на худо медонад. Барои ҳавай натарсида работа гӯед ки мақсад биёед документ кунед. Бе документ нагардед бародари. Ҳозир мақсад проверка шуда истодааст. Худтона эҳтиёт кунед, документ кати гашта бошед. бародари азиз, каме ҳам бошад дар шаҳри Екатеринбург дар хизмати шумо ҳастем. Як чанд намуд корҳо ҳаст. Хелебзаводи Реж, оилика таги 3000 кардаги ҷои хобаш бепул. Номарои ман дар зери навор мешавад. барои модаро хоҳароям як чанд намуд корҳо ҳаст. Ателоба ҳаст, Смена таги 3000 инам ҷои хобаш бепул, хурду хӯрокаш либос метиҳад. хоҳаро метавонанд занг зананд ва авиакаси канали мо, шумо канали фикри шумо дар хизмати шумо ҳастанд. билетҳои арзон метавонед, номаро дар зери навор мешавад авиакаса. ва мо бародаре ки граница мехоҳед сафар кунед, Акои Суҳроб дар хизмати шумо ҳастанд. Ногуфта намонад бародари азиз, касое ки аз Тоҷикистон, аз Ӯзбекистон, аз Россия мехоҳед сафар ба ҳаҷ умра карда бошед, ҳоҷи Абдураҳмон дар хизмати шумо ҳастанд. аз номи канали фикри шумо гап занед, ҳатман барои шумо тахфиф карда мешавад. бародари азиз, ҳамин навора поделиса кунед, лайкотона занед. Худохоҳ мин баъд мо ҳаракат мекунем навораи бештар, бисёртар карда бошем, дар хизмати шумо бошем. подписатсия кунед, лайкотона занед. ин барои мо пешравии мо бо кӯмак мекунед ва моям ба як мотиватсия мешавад ки баҳри шумо бисёр наворҳо карда бошем, дар хизмати шумо бошем. боқӣ дар амони Аллоҳ бошед, дуогӯи якдигар бошем, дар фикри якдигар бошем, дар фикри ободии ватан, дар фикри ободии якдигар бошем.
боқӣ дар амони Аллоҳ бошед. Худатон эҳтиёт кунед.